нодира атамуҳаммадова бо яке аз нахустин бонувони заргар дар тоҷикистон ошно шавед. заргарӣ ҳунарест ки умдатан мардон анҷом медиҳанд. ин ҷавон духтар маҳсули дасти худро асосан аз мису нуқра таҳия мекунад. нодира бо сабки омехтаи қадимаи тоҷикӣ ва аврупоӣ ҷавоҳироти худро дуруст мекунад. маҳсули дастиам аз чалаву гушвор гарданбанд, овеза ва дастпона иборат аст. ҳама чиро худам тарроҳӣ мекунам. ороишотамро бо сабки атиқаи тоҷикиву аврупоӣ омода мекунам. қаламро ба дастам мегираму тамом, як маҳсулоти нав эҷод мешавад. дар хонаводае ки ин духтар ба воя расидааст, касе заргар нест. ба хотири ҳунари интихоб кардааш, нодира аз баҳри таҳсил дар донишгоҳ гузаштааст. мегӯяд мехоҳад худро ба пуррагӣ ба ин ҳунар бахшад, то ки ҳамчун як зан тавонад хоҳишу дархости дигар занҳоро хубтару беҳтар дарку иҷро кунад. ман худам ороишотро дӯст медорам. мехоҳам чизе дошта бошам ки дигарон надошта бошанд. вақте сари тарҳе кор мекунам, ҳамеша тасаввур мекунам ки маҳсули ман пеш аз ҳама бояд ба худи ман ҳамчун як зан писанд ояд. ҳамин гуна тавонистам дарк кунам ки дигар занҳо чӣ мехоҳанд. дилмурод шарипов устоди нодира тасдиқ мекунад ки ҳоло таваҷҷуҳи занону духтарон ба ҳунари заргарӣ рӯ ба афзоиш аст. нодира ягона шогирди ман нест. ғайр аз нодира бо дар инҷа духтаро бисёранд. охирон вақто ҳунари заргарӣ духтаро бисёртар ба худшон ҷалб кардаанд. орзу дорам дар оянда як устохонаи худро кушоям ва дастпарвари зиёд аз ҳисоби духтаронро омода кунам. нодира ҳоло аз маҳсули дасташ фоида ба даст намеорад. мегӯяд боре дар бораи даромад фикр накардааст, вале аз ояндаи ҳунараш умеди зиёд дорад.